Салом алайкум, дӯстои азиз, тамошобинои канали мо, мухлисо. Дӯстои азиз, кандани ҷӯйбори асосӣ ба итмом расид. Ҳамин лӯлаҳои хати оба овардем, дар инҷа расондем. Дар овардани лӯлаҳои оби нӯшокӣ бародари азизи мо Фарҳод, бигем, аз ҳисоби худаш ба мошини худаш лӯлаҳои хати оба оварда истодааст. Дар ҳаққи бародар дуо мекунем, дар ҳаққи гузаштагиёш дуо мекунем. Тағай Олимхон прораби калон мунай, пири кор, бедама дои Тағай Олимхон мо шак пеш намерем. Кор идома дора, бо аз ҷараёни корҳо барои шумо боз навор мекунем, ҳатман шумо мебинед. نمیرش ما برداشتنش رنگ تو دادیم ندونی. بگی سلفان در چه یورا من جای قبره باور آبی муиддин шоҳ иса бигардум черата дината дамарда бидӣ иса биё кӯб марабин чӣ ном доштӣ? Рамазон. Бача акай Хуршед, а? Афония Юсуф чӣ ном дорӣ? Панҷшер. Бача акай Сангӣ, бача акай Иброҳим. Мара нигаҳ, номта бугӯ. Ёсин. Мара бин, бугӯ. Зариф. Ман я бисёри намеро ба худо хая хешай ташабаш мешиносум, ира нашинохтум. Бачаи кияй? Аса маълими олим, бачаи Нурхон. И т чакай Сайфиддин. Нуми чияй? Ки? Эҳсон. Эҳсон, бача акай Сайфиддин. Шаҳром. Асрор. Асрорам мешиносам. Ки? Бобои тавар, а? Бобои тавар. Эҳсон. Бача акай Хуршед, бобои Саид, а? Шинохтам. Хавра ҳама мешиноса. Мулоим аст Эҳсон. Тин бача акай Сайфиддин. Номи чияй? Бежан? Бежан. Чира? Ман твой духтаракора хӯрдам. Бачаи маълим. Ин чӣ ном дорад? Зуршо? Зуршо. Зуршоро ӯ рӯз гуфтум, гуфт ки меома, ин ахир омад. Инам бачаи мантуро. Лиме бар ҷошунда. Мо ташаккурӣ мекунем ҳамаи шумо. Хуш омадед, саломат бошед, зинда бошед. Бо биёен, ани? Тоҷикистон ба пеш!